салом алейкум дӯстони азиз. агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад хоҳед ки аз границаи қазоқистон гузаред, марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. суроға метро водни стадион ба мошинои замонавӣ шуморо бурда меёранд. худованд нигаҳбонатон. Следующий. ҳамиҷа табир. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Hamqirjon. So'zi Hamqirjon, tin salomati so'z mana. Hamqirjon як кор хати омадам пешо. Чӣ кор кардӣ? Хай хафа будам туим да наомадим, не ки хай маҳалли омадам бо пешо бахшидам та. Ма шавҳари ка чиқа дига корозур салом. Домода. Ҳардум пара. Раҳмат. Ани занак мара пеш када овард росига. Чӣ нофте охам? Ма шавҳари кас. Чума намештасам, чума намештасам. Номи шумо? Номи ма Акилҳум. Илҳом ака. Мара Илҳум ам гӯш. Номи Дилшод чӣ ака? Бемалол. Алак росига чӣ доварди мара занак? Е марда, гохи мара гӯш ко. Матра. Маслиҳат кинем ака, бере. Я ҳам курс ма гуфтам тум таку я ҳам курсум қатим консерватория таом кардагия. Ҳама овоз таза пис мекна да MP3 мардакҷон. дар болои сари гудакмон мемонем ҳозир овози тра ала запис мекунам байди ала мехонем ала хондаги ала мехонам ака насиб ала хондаги нест хай насиб тамом болои сари гудак да мемонем вай хомера хамон айдами хамон хафои кору бормон мешем ба ака и фикр дидия занак алакай тараққӣ кардагия алаки тараққӣ кардагия дар болои сари гудак MP3 мемонем ма айдами кором занак бо айдами корош габрес и беҳтарин бовар када дидӣ ака мара ала мекунам раҳмат аларо бояд махонам ана давай ҳам овози хушрӯ дора оли гӯш кида ранги овози булбула и дутор навозиша бугу ҳар рӯз менавоза ҳам хушрӯ мехона ки рафте мардакҷон сарк ҳо се рафте ала ҳо рафте сар бухӯ мардакҷон бухӯ камтар арақ кардам камтар кешамтар чой раҳмат ман бо бечой беоб наметавонам ку занак хонам раҳмат бухон мардам ала мегум алаи гудаки мара хобара ала мегум ала мегум гуфтесам ала гуфтесам гудаки хона мебара мегум кабихда боша ала мегум ала мегум ала кашан шак иҷа мусиқа мерад шак Alla meguma gutesam mama alla meguma dasmolat medorem azana kara خلاص alla meguma don't alla meguma gum shidan degida da vaqti govra jumada gum alla meguma alla meguma bas aka ezala meduni chi ба фикр нас хондам худам да маълум алакай фикр кардам ки гудак хомера ҳами як чиза ҳайронам ба ҳами вақте ки ҳами дутора менавозам ку дутора сахт менавозам вақте ҳами хонданда дастом арақ мекуна ай дастом арақ мереза тар меша хонадам ҳами хелай чи дам хеле меша чи да меша ӯ дастои то арақ намекуна ӯ ай дастаи безеб навохтани тра инами дутор зор гирия мекуна саъдиҷон ҷон мегум 3 сол шуд ки ҳамқа арӯс мекови як кас нигоҳ намекуна марам ранги худод намешава ки ҳардумон ошиқиро сар кунем ошиқӣ гӯш кун ҳами ба фикри ту ошиқӣ зура ё оши наҳор ҳар dur зурай ҳар як ҷои хича дорам неки бо ош зурай ҳамсифо чӣ кардем сози кидерам да мазза када гуфта хандида чистед ими садира мегум охи шумо созин тиҷи ҳоли чӣ кор карда гашти ҳамун кору борд охи гӯя ки намедонӣ ҳамун сварчики сварка мекунам дай дари хоната ки сварка кард
Ayodut bura vardı. Ba tince peş domi moda. Yagun zakaz dore çi? Tinci. Hami manager hamsi monay ko. Ha. Çan kaçı dami telefon dami neyse SMS boy mekine ki mara nime giri. Hami ne megum çıkıllık tara. Manija? Ha. Vay dıktırı zura. Rostiga bami khonuş rimon karisay. Ya şuy elektrik karda. Au ham khonuş montaj kar svetor sos kar hamş tinç kar hamş khshru kar. Ba au elektrik cidoşi. Wo. Ay şu cidoşi. O. Bu ya şuy medeni çıkar. Ya şuy şkatur çıkar. Hami khonuş hamş şkatur kar rona kar khshru kar. Ay vayam cidoşi. Cidoşi. Ay şkatur çıkam cidoşi. Vah. Ay duyum şuşam cidoşi. Hani badi vay, bu ya şuyu çıkar. Şpaklovçik. Yine mi konur şpaklov kar, rovnu kar, aboy zadı, aboy çıkar, şpaklovçik. Hamur konur aboy zadı, hamış tayor kar, ayvayam cidoşi. Enni. Ay seyim şuam cidoşi. Badi vay, bu ya şuyu malyar çıkar, onu kraskı mekranku, ba patolog poloy konuş, hamışı kraskı kar. Voli ba ham kras çıkay zindagi dura. Ne? Ayvayam cidoşi. Holi boya dar bıçaspon ha? Ya şuyu sıvar çekofte sen.